ассалому алейкум бародарои ма пахваракои ма ҳама каса сӯзак хубаки ҷамаки гирдакен ина як хонаки арзонаки зебои бесум хона боварам ки 1 гектарай бародаро пахваракои ма саграи лағлақим кадоми хонаи фурӯшидора марамат канали мо дар муроҷиат мо барои шумо рафта бепул беплай ба плай хизмат мекунем данумтон ҷон саграи лағлақим аввали ана бачаша хона нера хона меган бародаро пахваракои ма хонара нигоҳ кунем ки хонахар одам боша ана ира меган хона ана ира меган улубулу шафтулу ба арзи харидан аста бачаюча ба як гапай бародаро ки и хона хонаи шав арусиай и тоқа барои шав арусуай бачаюча наре хонара пери бочад бигем 535,000 бо ягум чияки дига муомила савдо мешава якм айнаи уҷратхонаш сар мекунем ҳавлиш намедон 3.5 соти хакай хона удари риёра ремонт хулоса бачаюча хона сент ленскрем маҳаллаи кирпични маҳаллаи кирпични лавира охири каничкаи машуткои 45 пеши машуткои 45 дар пеши хона мактаб саддик мачид бозор хулоса ба тамоми ремонтошай нархшан ганда арзонакай бачаюча нигоҳ кунед ина охирон дом ина мидома дидем доми бардоштаги пеши намияй ина домо сентри ленски районай хулоса и гап аялам барои шумо маълумота пара мерасонам навори гузаштан хеле навори хушрӯ шид бачаҳоча аввале фардош ҳамине вақтрати соҳибхона якҷои пардора дуздӣ карда оварда пардои еври хеле евролюкс меган ку хеле замонавӣ нигоҳ кунед бачаҳоча и хеле хона и хеле гапчап тоқа айканари саграи лағлақӣ ёфт мешава аввале бачаҳоча биёи хона таҳои ки парда мардара охи қолин бача партофтагиай боварам кунем бепулай дар соҳибхона шамол вори занг мезанем ина соҳибхона бародарои азиз қатъи соҳибхона чақчақ кардем нигоҳ кунем тавалли чачи хеле кардагиай чи хеле ҷои хушрӯвакай ранги офисай мега уҷратхонаш хулосаи гап ина нигоҳ кунем як хонаи дига ина 3 дар хона дора бачаҳоча 3 дар хонаи евроремонт ана иш куни кани турушай бачаҳоча нигоҳ кунед хулоса хона арзандай бепулай бародаро апа хӯракои ман навори гузаштан гари навори хушрӯ шид ки ба хотире ки дига комментариёи бад нависира бас кардам бачаҳоча ҳама ба маза рафтестай инаи стяжкаша нигоҳ кунем бачаҳоча ки бландиша мега 25 дехтагим камаз қатъи бориш мега ҳавли давия разворот куна иҷара мега барои гилкорӣ мондагим як гашничай укробакай хеле ак мекунен хулоса олубулуай бародаро апа хӯракои ма соҳибхона дар занг бизанен айноми канали саграи лағлақӣ бо успед кунен як муомилачаи дига мешава ина хона ҳар бега мега мебури природа тамошо мекунед район 1 сомон метри рост дурин ленски район хулоса ина хона дар занг бизанен бародаро айноми канали саграи лағлақӣ барои шумо бо муомила мешава боқӣ дар панои алло бошем бачаҳоча